ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардури азиз созен хубен саломатиётон хубайн астренотон созай хуш омадем ба канали Кароли Ютуб. дар имзон авор гӯш ки чӣ рӯй кардаган ма чира гап мезанам. мошини Lexus RX 350 рӯй кардаган мега ки ба секоната квартира дар шаҳри Душанбе алиш мекунам болоиш пул метам. замин рӯй кардаги несан хай имрӯз буга бо заминои арзон ҳам мешава насиб иншолло. фақат подписатсия кунед дастгирӣ кунед. велосипеди фурӯшӣ ҳастай велосипеди фасон ҳастай хонаҳои заминӣ ҳастай шаҳри Душанбе шаҳри Бохтар ноҳияи Хуросон квартираҳои фасони арзони гизала рӯй кардаган аз шаҳри Турсунзода ноҳияи Ёвон шаҳри Исор ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Душанбе ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган. марҳамат видеои имрӯзаро ба қизиқ то охир шад тамошо кунед. аз куҷо хона замин квартира дар кӯре дар комментария бинависед. ман арзонтари уфта дар канал мемонам. ва касе ки хона дора мошин дора квартира дора чизе ки барои фурӯхтан дорен дар номерои маро иш кунед. ва барои харидоро як рекламаи тенҷ мекунам. мисли ҳар вақта дона лайкира шалабан қатъи бизанен. касе меҳмон бошен подписатсия кунед. охи шерои нар ана ки мерем усуста. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хубо ба шумо тавсия метавам. грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна. шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номерои телефонош аст. занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстам ҳуҷҷатҳо тамом шуда агар мехоҳӣ граница гузарӣ ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг биза. компанияи Шамзин компания боваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия собиқаи кори 10 сола дорад. компанияи Шамзин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон мошинои замонавианд. сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед. аз номи канали мо гап занед тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо роҳи сафед. ана аки бачаёча навор саршида вале адона лайки бепила биҷиқ ба далши рафтан мегирем усуста. бардурои азизи мошине десен ана фурӯшӣ нестай. гӯш кунем ози ҳамаша мефаҳмонтона. як бародар да секомната квартира дар кӯчдаги ай шаҳри Душанбе 200,000 сомонӣ пули нақд мета. болоиш инами Lexus RX 350 метия. мошин бардурои азиз тоза Европа мега. марҳамат не ягон кас агар секомната квартира дар шаҳри Душанбе дошта бошен метавонен ки нами Lexus RX 350 ра бигирен. болоиш 200,000 сомонира бигирен квартиратона битен. мақсад алишӣ. бори дигар такрор мекунам ки касе секомната квартира дошта боша аз шаҳри Душанбе анами мошина мегирава 200,000 сомонира мегира секомнатара анами бародарда мета. дӯстони азиз номерои телефонош имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен ва мошинчаи тенҷа тамошо кунен. беҳтарин сиёмкаш кардагиай ва мошинам тоза Европа охӣ. дӯстони азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ана камтар ай хоб хесем овозо камтар дағалай хай бифаҳмен усша. велосипеди фурӯшӣ арзон ба қувватае амаҷош 100% скоростное скоростҳош кор мекуна. ходиш сабукай зинаш мулоимакай балонош навай рамаш варид надора мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. адрес бардро шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа. ана касе велосипеда бихара вилояти Хатлон доставкаш бепулай. дӯстони азиз нархиш 1400 сомонӣ. 1400 сомонӣ пули тоҷикӣ қатӣ. пули урусӣ қатӣ 8300 рубл мешидай. номерои телефонош имо WhatsApp дора. занг зада ана велосипеди фасон велосипеди бақувват велосипеди хушура бихарен. ин велосипед бардурои азиз сифаташ зурай аюс омадагиай мега соҳибаш.
дӯстони азиз, оз инами апашка гап мезана. баъд ами апашка гап задан хонаҳои арзони бепулда мегзарем. ба квартироро ҳам ҳастае наҳобаедум зад. салому алайкум апоҳо ва хоҳарони азиз. ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелик ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелик ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳо ва хоҳарони азиз, шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳо ва хоҳарони азиз, шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед, марҳамат, номерои дар болои экран буда دستافکا با تمام شهرهای تاجیکستان و مسکو داریم. شما اگر چیزهای لازمه خود را درخواست کنید، در مدت 3 روز می توانید دستافکای خود را قبول کنید. همه ما کارگران زنهای کمپانی فابلیک شما زنهای مهربان خانشین را انتظاریم. дӯстони азиз, аки мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд квартирода мегзарем. бардурои қандам анаи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Қизирқалъа, болои Ваени Част. ноҳияи Хӯросон, деҳаи Қизирқалъа, болои Ваени Част. бардурои азизам, анами точкада хонаи фурӯшиай. 6 сотиқ замин, 3 дар хона қати калидориш кардагӣ, ба ният дардруншай, ремонт дора мега, овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош сертификат доштай. гирди хона маҳкама чихеле мебинен, ҳоҷатхонаша кандагиян чиқриша. нарша бардурои азизам 110 000 сомон мега. 110 000 сомон. пули урусӣ қати 650 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай, занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Хӯросон, деҳаи Қизирқалъа бихарен. нархи зурайне ки дӯстони азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. хаста набошен, лайкуро неки фаромӯш накарда бошен. бардурои азиз, хонаи десен заминия қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. 5 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ, ремонт дора. соҳиби хона мега ки ҳавлии фурӯшӣ 5 сотиқ замин, 4 ҳуҷра плюс кухни, ҳамом ана дар дурунаш будай маҳаллаи Партадил Малик Ғиёев. аз автовокзали вокзал ана мисол автовокзали Қирған тарафи раи Душанбе 3,5 километр дуртар будай. ами автовокзали Қирған бардурои азиз сини раи Душанбе мерай 3,5 километр дур. нархиш 220 000 сомон арзон мешава. пули урусӣ қати 1 миллион 300 000 рубл мешидай ва соҳибиш мега ки алиш ҳамеша ба квартира. номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кинен. видеои пешнара комментариёш аҳамият додум, гуфтанд ки аз шаҳри Душанбе хонаи арзонтар бимон. гап нест бардурои азиз, шумо фақат бинависен, шумо як нависанай, мо як реклама карданай. гӯш кинем бардурои азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ана 3 сотиқ заминда 4 дар хона кардагиай, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. ремонт кардагия соҳиби хона мега ки срочна ана хонаи фурӯшӣ 3 сотиқ замин, 3 дар хона кардагӣ, кухни дардруншай, ба ният дардруншай. хонара ба ғишти пухта вардоштагиян дар шаҳри Душанбе, гранзавод да буде. бардурои азиз, ана маълумот хай бисёртарай, занг мезанен мепурсен. нархиш 250 000 сомон мега, арзон мешава. пули урусӣ қати 1 миллион 470 000 рубл мешидай. марҳамат, касе да хона дар кораи шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, гранзавод, занг зада маслиҳат кинед. дӯстони азиз, аки мегзарем ба квартирҳои фурӯшӣ. анамҷаша кам тарашҳорӣ кинен. агар квартиратон дар кор боша, мумкин ами эълони ма бихаренда ягонта шерои нар. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага 7 этажда 44 квадратни метр зарнисор да будай. дом новостройка, хонара нав ремонт кардагие мега. соҳиби квартира гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар Зарнисор назди балнисаи инфексионӣ, наздики раи Калон, овсвеч мега ҳастай. маълумоти пурра бо телефон мегирен. нарша бардурои азизам 215 000 сомон мега, арзон мекуна. пули урусӣ қати 1 миллион 270 000 рубл мешидай. харидорои аниқ, занг зада квартираи арзонаи шаҳри Душанбе бихарен. тарафи Зарнисор да будай.
дӯстони азиз, квартира дестен қарор дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки пештара Ленский район. Дихонага квартира дар дим этаж қарор 57 квадратни метрай. дом бардаҷону навастройкаи хонара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира мега ки хона нав ремонт кардагияй, ана ҳама чизош тайёрай, кухни гарнитур дора, медрой зиндагӣ мекунӣ. духонагай не ки сехонагаш кардагӣ бидиян, документош 100%. нарша бардурои азизам ана 220,000 сомон мега. арзон мешава. пули уруси хати 1,300,000 рубл мешидай. марҳамат, зангзда маълумоти бештара бигирен. бардурои азизам, квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, як хонага 6 этажда 39 квадрат. дом навастройка хонара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира мега ки як хонага, духонагаш кардагӣ, ремонташ нав, ҳамаи шароитош хубай, ову суветш доимӣ ҳастай, барои зиндагӣ кардан тайёрай, техпаспорт дора, хонаи хубай мега. доми нав 6 этажда 39 квадрат. хай хулоса хуб будайда бардурои азизам. нархиш 175,000 сомон, ҷои пулгиришай мега. 175,000 сомон охири нархиш бардурои азизам. 1,32,000 рубл мешидай. харидорой аниқ зангиш бизанен, маслиҳат кунен. нархи охиршай мега. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. И квартира дестен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, як хонага дар 9 этаж, қарор дорад 41 квадратни метрай. дом бардуро навастройкаи хонара нав ремонт кардагие мега. соҳиби квартира мега ки бинои ноҳошиёна дар наздики прокуратура ҷойгир будай. ремонти нав баъди ремонт кардан оли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. дом лифт дора, бе проблема кор мекуна мега. термос, кухни гарнитурам доштай. маълумоти бештара бардурои азиз зангзада мегирен. нархиш 230,000 сомон, мумкин хай ягон сумак арзон куна. пули уруси хати 1,350,000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангзада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. И квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, як хонага 6 этажда қарор дошта, 44 квадратни метр, 4 микрорайони шаҳри Турсунзода дабдай. дом бардуро навастройка хонара нав ремонт кардагия. соҳиби квартира мега ки як комнатаи фурӯшӣ дар 4 микрорайонай, ана 6 этажда. дом бардуро навастройкай, я балкони дигар ҳам дорам, лекин дастурат нест мега. касе харидор бошен, хай мисол рафта бояд пеш маслиҳат мекунен, ай пеш квартирара мебинен. нархиш 220,000 сомон арзон мекуна. пули уруси хати 1,300,000 рубл мешидай. номрои телефонаш ҳаст, касе харидори аниқ бошен, зангзада маслиҳат кунен. дӯстони азизам, мебояд навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз куҷое ки хона, аз куҷое ки велик, аз куҷое ки квартира, аз куҷое ки мошини алишироӣ кардан ҳаракат кардам, барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. маъқул шуда боше адоналайкира барои меҳнатҳои мо, барои ҳам чақчақҳои мо биҷиқен. касе дар канали мо меҳмон бошен, то ҳозир агар подписатсия кардагӣ набошен, дар канали мо подписатсия кунем бардурои азиз. ва насиб иншоалло ҳар рӯз ё як рӯз пас видеои моро пропускат накарда тамошо мекунем. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. ва касе ки то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. бардурои азиз, гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо ба шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дастгирии моро фаромӯш накунед. хайр бардурои азизам.